کدام رژیسورها هست کیو هست ما بنامیم خیلی آدمای знаменитикати рафтак дар гуаште пресс-конференсия мешад ки бонҷо дар пресс-конференсия штем 11 та филм байни ҳам рақобат мекунад 7таш номинант на оскар а кишвари худаш оскарро пешниҳод шудагӣ ки нигоҳ мекунам як таман ҳамин навича гуштиё ин вай калкутта аст дар баробари пешниҳод ё филми шумоам ҳаст ҳамун номинант на оскарро кати мо рақобат кара омадем ана машоалла ана дода инҷа ин калкутта аст инаш гоа ҳаст инаш гоа ин оскари ҳиндуо ҳаст фестивали бисёр бонуфузи ки аст ин ҳайаташ намехели вай каталог дорам каталоги филмо мобане ин каталоги филмо аст ино кути мо анамиё кути мо рафта рақобат кара омадем ҳамин филмо кути ин филмо кути мо рафта рақобат кара омадем ина дов инҷа ака гӯшаи ҳамин ҷоизаҳое ки ба даст овардааст киносудии мо аст довфи ина инҷа москва евразия бале ишака филмое ки қачун мегирем иншоалло инҷа бо лучи мужской рол дод актёрҳо гуфтага ин беҳтарин филмнома дар Дака дар Бангладеш инаш беҳтарин филм дар Калкутта аст инаш Чибоксар аст дутта ин тоҷи сомон шоҳҷоизаи моҳи дар 60 аст инаш фестивал конкурскино ваш ҳардушон амувай буд ҳардушон якта ҷо буд инаш Тошканд инаш бу тоҷи сомон инаш Қазон ин беҳтарин филм дар вай аст Қазон ана инаш вай аст шоҳҷоизаи Оренбург шоҳҷоизаи Оренбург ҳамаш ина ин бест скрин филм ваи Қазон дипломи Қазон иномаш дов гирифтаген дов бале вале ака худо худ моҳи дар 60 сар меша моҳи дар 60 ҳам ҳамин жанр ба оз шумо ма реклама шудашон додам оям фестивало фурсонем ҷавобоша интизора беҳтарин инҷа бу чанд фестивал ҷамъ кардам оваркунен дигар сарми хеле сарчархак шуда ира омада шуда ба ҳазур ҳаст ва каталогошон омада мебинед ҳамаша каталогош аст ҳама ҳамин фестивалҳои каталогошон аст вақте нағзиш ҳамин ки вақте филм ва фестивал мерад фестивалҳо каталог чоп мекунад ҳамун каталог ба таърихаш мерад ин онҷа ҷоизаи беҳтарин филми ва Псков запад иварат шаҳри Псков аст мақсад ки молидинҷон аҳсан муваффақият барои шумо барои аҳли гурӯҳ барои аҳле ки меҳнат мекунанд ин меҳнат барои худи шумо нест ин меҳнат барои миллати тоҷикай барои рӯҳияву баландбардоштани маънавиёту фарҳанги тоҷикай ба худо қасам фахр мекунам худо баракати корсунтия хело миннатдорам хай агар ҳамкорӣ кардем даъват мукардем иншоалло ина ҷози сабт буд ана инаш гоа фестивали гоа наваёш набудед ҷоизаош набудед аҷиб я чиза ки сохтагие ки ҳамаи худуши хеле диққата ҷалб мекунад иравине иравинда чихел ҷоизае бида чихел рамзгоӣ кардагиаст арзандаи молидинҷон вақте ки инсон меҳнат мекунад аз ҷониби парвардигорам ӯ меҳната бесазоворӣ намемонад иншоалло худованд насиб мекунад сабт доштан поён мондиан раҳмати калом шумо ака қадри зар заргар бибинад мегӯ миннатдорам хеле баки ҳаст рӯҳияи ман ба худо баланд шуд ман рости гап аку мин баъд дигар варақ мезанем ҳам довфилмроне фақат гуфтагии якта мухлисамо зиёд шуда не ба худо да хеле хеле рӯафтода шуда будам ман ҳамин рости гапам мегӯям хеле рӯафтода шудам наву илҳом дига хел шуда бовар кунед ман то омадан дига хел дидам уже вақт дидам омадам ки уже ман дига хел внутренне уже ошушеним дига шид мардагорӣ
برای میگم موز یک بار دیگه هم پریمیر رفت کنم دو شخصا دو در کجه من در زنگ زنی من با میخوام دوشی تماشا کنم اینجا با موضوع بعدا میتونیم الان نگهبان تو موید اینجا سلامت باشه. سلامت باشه